дар асрҳои 9-10 моваруннаҳр қаламрави оли Сомон бо 4 иёлоти бузург тақсим мешуд: Таҳористон, Чағониён, Хоразм ва Суғд. ва аммо Суғд бо ду шаҳри бузургаш Бухоро ва Самарқанд ҳамвора дар таърих шӯҳратёр ва бо илму адабу фарҳангу шеър ҳамҷавор будааст. дар замони зиндагии устод Рӯдакӣ ин шаҳрҳо, махсусан Бухорои шариф, ҳамчун пойтахти оли Сомон ба авҷи тараққии худ расида буд. бо номи оди худои меҳрубон салом, нур, баракат, ишқ ва зебоӣ дар хонадонатон. умедвор ҳастам ҳамагӣ хубу, сиҳату солиму бардам ҳастед. дар ин навори кӯтоҳ меравем ба суроғи достони зиндагии устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ ва умедвор ҳастам шумо дар ин навор моро ҳамроҳӣ мекунед ва маълумотҳое дар бораи зиндагии устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ барои худ мегиред. Абу Абдуллоҳ Ҷаъфар ибни Муҳаммад ибни Ҳаким ибни Абдурраҳмон ибни Одам Рӯдакӣ соли 858 дар Панҷруд, рӯстое аз ноҳияи Панҷакенти имрӯза ба дунё омадааст, ки замони таваллуди Рӯдакӣ тобеи шаҳри Самарқанд ва қаламрави оли Сомон буд. аз ин хотир дар ҷаҳон устод бо номи Рӯдакии Самарқандӣ маъруф аст. ҳамзамононаш ва қаламкашони баъди устод Рӯдакиро ба унвонҳои ифтихории одаму шуъаро, қофиласарои назм, соҳибқирони шоирон, султони шоирон ва падари шеъри форсии тоҷикӣ ёд мекунанд. Рашидии Самарқандӣ, шоири асри 12, мегӯяд: гар сарӣ ёбад ба олам кас ба некӯ шоирӣ, Рӯдакиро бар сари он шоирон зебад сарӣ. устод Рӯдакӣ ҳамчун сардафтари адабиёти классикии форсу тоҷик низ шинохта шудааст. ин ба он хотир нест ки то шеър гуфтани устод Рӯдакӣ шоирони дигар набуданд ё шеъри форсӣ гуфта нашудааст. албатта ин ба ин маъно нест, зеро дар он замон ҳам пеш аз Рӯдакӣ ва замони Рӯдакӣ ҳам шоироне буданд ки ба форсӣ шеър мегуфтанд. пеш аз устод Рӯдакӣ ҳам ба форсӣ шеър гуфтанд. шоирони зиёде дар он аср зиндагӣ мекарданд. аммо хидмати устод Рӯдакӣ ин буд ки назм ва шеъри форсиро воқеан дар замони зиндагиаш ба авҷи аъло расонд ва танҳо шоире буд ки дар замони зиндагиаш девони ашъораш дар Бухоро ба нашр расидааст. аз ин хотир устод Рӯдакиро сардафтари адабиёти классикии форсу тоҷик низ мегӯянд. Рӯдакии Самарқандӣ дар замони худаш ҳам як шоир ва андешманди маъруф буд, аммо аз ҳаёту фаъолият ва махсусан замони ҷавонияш чандон маълумоти зиёда дастрас нест. танҳо баҳсое ки миёни муҳаққиқон ва донишмандон ва онҳое ки осори Рӯдакиро пажӯҳиш карданд, як баҳс хеле доғ будааст. ин ки оё Рӯдакӣ аз модар нобино ба дунё омадааст ё баъдан нобино шудааст. бисёри муҳаққиқон ва соҳибназарон ба ин назар ҳастанд ки он тасвирҳое ки Рӯдакӣ дар шеъраш ба он зебогӣ васф кардааст ё он тасвирҳоеро ки ба риштаи назм даровардааст, гумони ғолиб ин аст ки Рӯдакӣ дар аввал бино будааст ва баъдан дар охири ҳаёти умраш нобино шудааст. Саид Нафисӣ ки зиндагӣ ва осори Рӯдакиро таҳқиқ кардааст ва таҳқиқоти ӯ яке аз пажӯҳишҳои муҳим дар ин самт ба ҳисоб меравад, қатъан ин назарро ки гӯё Рӯдакӣ аз модар нобино таваллуд шудааст рад мекунад ва таъкид мекунад ки вай дар охири умраш ба чунин сарнавиште дучор шудааст. доктор Забиҳуллоҳи Сафо, муҳаққиқи барҷастаи адабиёт, мегӯяд устод Рӯдакӣ дар синни 8 солагиаш аллакай Қуръонро ҳифз карда буд ва овози хуш дошт. инчунин таъкид мекунад ки ӯ дар он замон аз осори гузаштагон воқиф буд ва ашъору китобҳои замони худашро мутолиа мекард ва ҳамчунин ба навохтани асбобҳои мусиқӣ шавқу рағбати зиёд дошт ва дар овони ҷавонӣ асбобҳои мусиқии суннати он давраро ба хубӣ менавохт.
устод рӯдакӣ аз тарафдорони хонадони сомониён буд ва дар мадҳу ситоиши онҳо шеъру қасидаву ғазал гуфтааст. Дар ҷавонӣ аз Самарқанд ба Бухоро рафт ва ба дарбори сомониён роҳ ёфт ва ҳунару истеъдодаш инҷо шукуфт ва дар кӯтоҳмуддат азизи дарбор шуд. устод рӯдакӣ дар ҷавонӣ аз Самарқанд ба Бухоро меояд. Ҳамон гуна ки гуфтем ки маълумот дар ин бора кам аст ки ҷавонии устод дар Самарқанд чӣ гуна гузаштааст. ӯ ба Бухоро меояд ва ба дарбори Амир Насри Ду роҳ меёбад. муаррихон мегӯянд Амир Насри Ду як марди бисёр фозил, донишманд, ҷасур ва далер буд. ҳамчунин олимонро гиромӣ медошт ва ба шоирон эҳтиром қоил буд ва мегӯянд ки барои паҳну нашри забони форсӣ маҳз Амир Насри Ду хизматҳои бузурге анҷом додааст ва шеъру мусиқии устод рӯдакӣ ба дили Амир Насри Ду менишинад ва Амир Насри Ду ҳадияҳои зиёд ба устод ато мекунад ва мегӯянд ки устод рӯдакӣ дар замони Амир Насри Ду бисёр як шоири тавонманд буд аз нигоҳи молӣ ва ба истиқлоли молӣ даст ёфта буд ва бисёре аз муаррихон мегӯянд ки ҳангоме ки устод рӯдакӣ аз Ҳирот ба Бухоро меомад, бори ӯро, дорои ӯро, сарвати ӯро 400 шутур ҳамл мекард. ҳамон гуна ки ҷомӣ чунин мегӯяд: рӯдакӣ он ки дур ҳаме суфтӣ, мадҳи сомониён ҳаме гуфтӣ, силаи шеърҳои ҳамчу дураш буд дар бори 400 шутураш. инҷо буд шӯҳраташ рӯз ба рӯз меафзуд ва дар саросари Бухоро ном бароварда буд. дар он ҳангом дар дарбори Сомониён Али Муҳаммад Ҷайҳунӣ, Абулфазли Балъамӣ вазири хиратманди Сомониён ва дигар шахсиятҳое буданд ки рӯдакӣ бо онҳо робитаи хуби дӯстию корӣ дошт. он ҳангом дар дарбори Сомониён маҳофили гуногуни илмиву адабӣ доир мегашт ва раду бадалҳои миёни донишмандону шоирон ва бузургони илму хиради дарбор пайваста сурат мегирифт. ба бовари аксар таърихнигорону шарқшиносон як ренессанс ё наҳзати илмӣ дар Машриқзамин маҳз тавассути Сомониён шакл гирифта буд. ҳамон гуна ки дар боло зикр кардем, маълумотҳо дар бораи ҳаёти шахсии устод рӯдакӣ хеле кам аст. муҳаққиқони осори рӯдакӣ ба ин хулоса расиданд ки чун шеъри устод, мусиқии устод ва андешаву афкори устод он замон хеле буланд буд ва саросари Бухороро ки фаро мегирифт, машғул ба андешаву афкори устод муҳаққиқони осора шуданд ва камтар таваҷҷӯҳ карданд ба ҳаёти шахсии устод рӯдакӣ. ва то ба имрӯз маълум нест ки падару модари устод аз кадом табақа буданд ва оё устод рӯдакӣ издивоҷ кард ё накард ва оё аз устод рӯдакӣ фарзандоне буд ё набуд. воқеан ин гуна маълумотҳо дар бораи устод рӯдакӣ қариб ки нест ва то ба имрӯз дастрас нашудааст. ба таври куллӣ рӯдакӣ як шоири дарбор буд ва бештар дар мадҳи амирону бузургони Сомониён шеър гуфтааст. азбаски амирони Сомонӣ ба шеъри форсӣ нисбат ба шеъри араб бартарӣ медоданд, аз ин хотир буд ки рӯдакиро гиромӣ ва азиз медоштанд, чун ашъораш саропо форсӣ буд. бо ин ки устод рӯдакӣ дар васфи амирон ё хонадони Сомонӣ ва дигар шахсиятҳои он замон қасидаву шеъру ғазал ва матҳ гуфтааст, ин ба он маъно нест ки устод рӯдакӣ дар дигар мавзӯъҳо нагуфта бошад. устод рӯдакӣ ба унвони як шоир, як маслиҳатчӣ ё мушовири дарбор дар мавзӯъҳои гуногун аз қабили хират, дониш, табиат, ишқ, ватан, панду андарзу шеъру қасидаҳоу ғазалҳои зиёде гуфтааст ки то ба забони мо омада расидааст. ба ташвиқи амири Сомониё ва шахсиятҳои дигари дарбор, рӯдакӣ ҳамон вақт ашъорашро ба шакли як девон даровард ва нашр кард ки аз ҷониби мардуми Бухоро хуш пазируфта шуд ва баъдан ин китобро рӯдакӣ ба Абулфазли Балъамӣ вазири хиратманди Сомониён тақдим мекунад. дар бораи устод рӯдакӣ қиссаву достону ривоятҳо хеле зиёд ҳастанд ки ба ҳақиқат наздик нестанд, аммо як қиссаи машҳуре ки ба ҳақиқат наздик аст ва онро муаррихонам дар китобҳои гуногун зикр карданд, ин қиссаи сафири Амир Насри Ду ба Ҳирот аст ки баъдан рӯдакӣ ӯро водор мекунад ки ба Бухоро баргардад. як рӯз Амир Насри Ду аз Бухоро ба Ҳирот сафар мекунад ва он ҷо як ҷои бисёр хушбоду ҳавоеро пайдо мекунад ва мегӯяд ки ин ҷо мо иқомат мекунем. ин макон ба Амир Насри Ду бисёр писанд меояд ва ӯ 4 соли зиндагиаш ё ҳукмронияшро он ҷо сипарӣ мекунад ва ҳамтоёнаш ки аз Бухоро лашкариён, вазирон ва дигар аҳли дарбор ки ҳамроҳи ӯ буданд, хонаводаашонро пазмон мешаванд, Бухороро пазмон мешаванд ва намедонанд чӣ кор кунанд ки
амир насридду ба бухоро барбигардад ва бо пешниҳоди абулфазли балъамӣ вазири хиратманди сомониён аз рӯдакӣ хоҳиш мекунад ки амирро водор кунад то ба бухоро баргардад, чун ҷойгоҳи рӯдакӣ ҳамон гуна гуфтем дар назди амир насридду хеле баланд буд ва ҳамин шеъри машҳури бӯи ҷӯи мулёнро устод рӯдакӣ он ҷо эҷод мекунад ва дар назди амир месарояд ва ин шеър чунон амирро ба ваҷд меорад ки ба қавли муаррихон амир ҳатто бе он ки ҳарди мӯзаҳояшро бипӯшад, яъне фаромӯш мекунад, як мӯзаашро мепӯшад ва савори аспаш роҳ ба сӯи бухоро мегирад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки воқеан ҷойгоҳи рӯдакӣ ҳамчун як шоир, ҳамчун як мушовир ва ҳамчун дӯстдори амир дар дарбор хеле баланд буд ки бо як сурудани як шеър амирро водор мекунад ки ба бухоро баргардад. дар бораи осори устод рӯдакӣ назарҳо гуногунанд, ихтилофи назар вуҷуд дорад. бисёрҳо мегӯянд ки дар замонаш устод рӯдакӣ 110 000 байт гуфтааст, вале дигарҳо назари дигар доранд, мегӯянд ки устод рӯдакӣ дар замонаш 1 300 000 байт гуфтааст. вале ҳар чӣ ки бошад, то замони мо ҳамагӣ 2000 байташ боқӣ мондааст ки он як осори гаронарзише аз устод рӯдакӣ барои мо аст. инчунин аз устод рӯдакӣ калила димна ва ҳамчунин симбоднома ки мегӯянд ҳарду ин асарҳо асл ҳиндӣ ҳастанд ки аз тариқи тарҷумаҳо вориди адабиёти мо шудааст ва устод рӯдакӣ онҳоро ба риштаи назм кашидааст. аммо поёни зиндагӣ устод рӯдакӣ хеле пур аз машаққат, пур аз фоҷиа ва пур аз ранҷу азобҳо будааст. мегӯянд махсусан 3 соли ахири ҳаёташ пур аз машаққату пур аз ранҷ буд ва соли 941 устод рӯдакӣ бо ин ранҷу машаққатҳову азобҳо дар зодгоҳаш 5 рӯд аз олам дар мегузарад. воқеан чаро ба як шоири маҳбуб, як шоири замони азизи дарбор чунин муносибат кардани сомониҳо маълум нест ва бисёриҳо ҳадс мезананд ки гӯё устод рӯдакӣ ба як ҳаракате бо номи қарматия пайваст шуда буд ё аз сабаби рӯшанфикрӣ ва нуфузе ки дар замони амир насридду дошт аз ин хотир буд ки баъзе ҳасудон, баъзе нотавонбинон чунин амалро нисбати устод раво диданд. баъзеҳо дигар бар ин назаранд ки яке аз пуштибонҳои қавии устод рӯдакӣ ки абулфазли балъамӣ вазири хиратманди сомониён аз кор барканор мешавад ё ки аз симаташ гирифта мешавад, чунин сарнавиште на танҳо рӯдакиро дунбол мекунад, бисёре аз донишмандон, олимонро дар он замон дунболагир мешавад, чун абулфазли балъамӣ вазири хиратманди сомониён ҳомӣ ва пуштибони олимону донишмандон гуфта мешавад. ба ҳар сурат назарҳо дар ин мавзӯъ дақиқ нестанд ва ҳар чӣ ки ҳастанд назар ҳастанд, андеша ҳастанд ва то ба ҳол хулосаи дақиқе вуҷуд надорад ки чаро сомониҳо ба шоири маҳбуб, шоири шӯҳратёр ва замони бисёр бонуфузи дарборашон чун як амалро раво диданд ки дар охири умраш ба чунин сарнавиште дучор шудааст. худи устод рӯдакӣ дар шеърҳояш охири умрашро чунин васф кардааст: басо ки маст дар ин хона будам шодмон, чунон ки ҷоҳи ман афзун буд аз амиру мулк, кунун ҳамонаму хона ҳамону шаҳр ҳамон, маро нагӯй кас чӣ шудат шодии суг. шуд он замона ки шеъраш ҳама ҷаҳон бинвишт, шуд он замона ки ӯ шоири хуросон буд, киро бузургию неъмат зи ину он будӣ, варо бузургию неъмат зи оли сомон буд. то соли 1940 қабри устод рӯдакӣ маълум набуд. яке аз хидматҳои бузурги устод Садриддин Айнӣ ин буд ки дар натиҷаи таҳқиқотҳои зиёде, ҷустуҷӯйҳои зиёде қабри устод рӯдакиро маълум кард ва ин як бозёфти бузург барои кулли форсизабонони дунё шуд ки қабр ё оромгоҳи падари шеъри форсӣ
استاد رودکی یافت شد. بعداً گراسیموف میخائیل میخائیلویچ آنتروپولوگ برای کاوش‌های باستانشناسی و برقرار کردن سیمای ابو عبدالله رودکی به تاجیکستان دعوت شد. در دهه پنجرود ناحیه پنجکند نوامبر سال 1956 قبر رودکی را که بر اساس دلیل‌های فراوان معین شده بود گشوده طرح چهره و تنه او را تا اپریل سال 1957 از روی استخوان‌های کاسه‌خانه سر و بدنش آفرید. سیمای امروزه‌ای که از استاد رودکی در عکس‌ها می‌بینیم نتیجه کار همین عالم است و هنگام این تحقیقات معین شد که چشمان استاد رودکی آسیب دیدند و فرضیه در آخر عمرش به چنین سرنوشت دچار شدن او را تقویت داد. در تاجیکستان همچون یک کشور فارسی زبان واقعا جایگاه پدر شعر فارسی تاجیکی و سردفتر ادبیات کلاسیک فارس تاجیک خیلی بلند است و با او ارجگذاری می شود و از احترام خاصه استاد رودکی در این کشور برخوردار است. خیابان مرکزی شهر دوشنبه با نام استاد رودکی است. در کلانترین باغ شهر مجسمه رودکی قامت افروخته است. یکی از ناحیه‌های کلانترین تاجیکستان با نام رودکی است. بلندترین واحد پلی تاجیکستان 500 سامانی است که با عکس استاد رودکی زینت داده شده است. جایزه دولتی با نام رودکی عمل می‌کند. این چنین اینستیتوت و مؤسسه‌ها و جماعت‌های در تاجیکستان هستند که با احترام نام استاد رودکی نامگذاری شده است. تنها چیزی که به گردن ما از استاد رودکی باقی میماند این خواندن آثار باقی مانده از استاد رودکی میباشد و عمل کردن به اندیشه و پیام و گفتارهای ایشان است. من فکر میکنم بزرگترین پیام و اندیشه استاد رودکی برای ما این است که به سمت دانش برویم، به سوی علم برویم و با علم و دانش و روشنایی و کتاب زندگی خود را تغییر بدهیم. همان گونه که استاد در خطاب به ما و همچون پیام به نسل‌های آینده چنین میگوید: تا جهان بود از سر آدم فراز، کس نبود از راز دانش بی نیاز. مردمانی بی خرد اندر هر زمان، راز دانش را به هر گونه زبان. گیر کردند و گرامی داشتند، تا به سنگ اندر همه بینگاشتند. دانش اندر دل چراغ روشن است، و از همه بعد بر تن تو جوشن است.